эҳтимол Русия аз 11 август парвозҳои байналмилалиро пурра барқарор кунад. мақомоти Русия имкони оғози парвозҳои маъмулиро аз 11 август ба тамоми кишварҳо баррасӣ доранд, аммо ҳанӯз тасмими ниҳонӣ гирифта нашудааст. дар ин бора хабаргузории Русия рӯзи 1 август бо такя ба ду манбааш дар неҳодҳои Русия хабар додааст. мавзӯи барқарор шудани парвозҳо дар ҷаласае бо иштироки муовини нахуст-вазири Русия Татьяна Голикова баррасӣ шудааст. аз 1 август Русия парвозҳои мустақими байналмилалиро бо Туркия, Танзания ва Бритониё барқарор кард. ҳамчунин марзи ин кишвар бо Абхазистон кушода шуд. чанд рӯз пеш Денис Микерин, корманди дафтари матбуоти вазорати корҳои хориҷии Русия, дар мусоҳибае ба радиои Комсомольская правда гуфт: Русия рӯзҳои наздик номгоҳи кишварҳоеро ки бо онҳо парвозҳои мунтазамии ҳавопаймоӣ барқарор карданист эълон хоҳад кард. ҳамчунин ситоди фаврӣ оид ба пешгирӣ аз вирус чанде пеш эълон кард, ки ҳоло масъалаи васеъ кардани феҳристи кишварҳое дар баррасӣ аст, ки иҷозаи парвоз бо Русияро ба даст меоранд. Русия дар охирҳои моҳи март парвозҳои маъмулии ҳавопаймоҳоро қатъ кард. қатъ шудани парвози ҳавопаймоҳо миёни Тоҷикистону Русия бӯҳрони бесобиқаи нақлиётиро ба вуҷуд овард. садҳо муҳоҷири кории тоҷик дар Русия дармонданд. Тоҷикистон барои бозгардонии шаҳрвандон парвозҳои чартерӣ ё ғайринақшавӣ ташкил кард, аммо он барои ҳама хоҳишмандон кофӣ нест. роҳбари идораи авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон Икром Супонзода рӯзи 27 июл дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт: Росавиатсия ба душанбе аз омодагии худ барои оғози парвозҳои байналмилалӣ миёни ин ду кишвар хабар додааст. мо ҳам омодагии худро барои барқарор кардани парвозҳо иброз доштем ва таъкид кардем, ки ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон бо риояи тамоми қоидаҳои беҳдорӣ парвозҳоро анҷом хоҳанд дод, афзуд Супонзода.